ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангори австралии UFC Джек Меттьюс гуфт ки барои чӣ ӯ дини исломро қабул карда мусалмон шуд. чӣ гуна ман мусалмон шудам шояд ки баъзе одамонро ба ҳайрат орад, аммо на худи манро. ман ягон вақт ягон динро ба худ наздик қабул намекардам. ислом дини ғайриоддие ҳаст ки аз дигар динҳо алоҳида аст. ман каме аз дини христианӣ маълумот доштам. аз ҳамин сабаб ман омӯхтани дини ислом, омӯхтани таърихи дини ислом ва омӯхтани таърихи паёмбарони дини исломро оғоз кардам ва ман фаҳмидам ки ин на танҳо дин аст, ҳамчунин дини ислом ба то тарзи дуруст зиндагӣ карданро меомӯзад, гуфтааст Меттьюс. хотиррасон мекунем ки Джей Меттьюс аллакай чорум ҷангори фаъоли UFC аст ки дини исломро қабул кардааст. дар ин рӯйхат чемпиони UFC Алекс Перейра, Кевин Ли ва Сергей Морозов ҷой гирифтанд. ин чор ҷангор аз аввал дар дигар дин буданд. акнун боша онҳо дини исломро қабул карда мусалмон шуданд ва ҳар чорашон айни замон ҷангварони UFC анд. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи боварӣ дорад ки чемпиони вазни худ Ислам Махачевро ба нокаут равон карда метавонад. ман фикр мекунам ки Махачев барои любой ҷангвар рақиби вазнин шуда метавонад. ӯ беҳуда чемпион нест. барои ӯро шикаст додан ман бояд ки муҳорибаи олиҷаноб гузаронам. чӣ гунае ки ман зидди Рафаэл Физиев ҷангида будам ё ин ки зидди Тони Фергюсон. дар ин муҳориба нақши асосиро греплинг мебозад. ман аз ислам дида гӯштингири зуртар шуда наметонам, аммо ман бояд ки тобоварии хуб дошта бошам то ин ки бо шартҳои худ муҳорибаро гузаронида тавонам. ман фикр мекунам ки Махачевро ба нокаут равон карда метавонам. қуввае ки ман дорам, бо ин қувва ман любой касро ба нокаут равон карда метавонам. фикр мекунам ки Ҳабиб ва Ислам хеле монанданд. фарқият дар он аст ки Ҳабибро ягон маротиба ба нокаут равон кардагӣ набуданд, а Исламро боша ба нокаут равон кардагианд. дар гирду атрофи Махачев фазои шикастнопазир аст, аммо ин чиз 100% ба монанди Ҳабиб нест. фарқияти асосии онҳо дар ана ҳамин чиз аст, гуфтааст Геҷи. дӯстон, ба фикри шумо агар муҳорибаи Ҷастин Геҷи ва Ислам Махачев баргузор гардад, кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро дар комментария нависед. ҳамчунин Ҷастин Геҷи эълон карда гуфт ки агар ташкилоти UFC ба Конор Макгрегор баъди ғалаба дар муҳориба зидди Майкл Чендлер муҳорибаи унвонӣ диҳанд, пас ин чиз ӯро хеле ғамгин мекунад ва ӯ ҳатто омода аст ки карьераи худро ба анҷом расонад. Конор боша дар ин суханҳои Ҷастин Геҷи ҷавоби хеле сахт дод. ин аблаҳи беақл хабар дорад ки худи ӯ низ баъди як ғалаба дар муҳориба зидди Майкл Чендлер соҳиби муҳорибаи унвонӣ шуда буд, аммо ба ҳар ҳол ӯ мегӯяд ки карьераи худро ба анҷом мерасонад, агар ки ба ман чунин имкониятро диҳанд. боз як маротибаи дигар ӯ нишон дод ки беақл аст. ақли ӯ ба монанди ақли паррандаҳост. 2 маротиба барои унвон ҷангид ва ягон маротиба ғолиб нашуд. беақл, навиштааст Макгрегор. хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегор муҳорибаи навбатии худро бояд ки зидди Майкл Чендлер гузаронад. муҳорибаи онҳо дар вазни нимёна мегузарад. кай ва дар куҷо ҳозирашда маълум нест. айни замон ҳар дуи онҳо дар шоу The Ultimate Fighter ҳамчун мураббӣ иштирок карда истоданд. ин буд дӯстон хабарҳои имрӯза. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.